салом бинандагони хабар тиҷӣ. Абдурозиқ сарояндаи Навраси тоҷик ва акнун машҳури шабакаҳои ҷаҳонӣ интернет гуфт, чӣ гуна метавон дар 2 рӯз аз коронавирус халос шуд. Абдурозиқ низ дар баробари корбарони фаъоли шабакаҳои интернетӣ тавсияҳои худро барои рафъи коронавирус ироа кард. ӯ дар саҳифааш дар Инстаграм дуо мекунад, ки худоё амин вобару аз мо дур кун, ҳар як намозе ки мехонӣ дуо кун, дар 2 рӯз 3 рӯз гум мешавад. Ҳамон коронавирус аз чӣ аст, мегӯяд Абдурозиқ. ӯ ҳамчунин тавсия медиҳад, ки барои пирӯз шудан бар вируси тоҷдор бояд пайваста намоз хонд ва худро эҳтиёт кард. Абдурозиқ бовар дорад, танҳо бо ин роҳ метавон аз коронавирус раҳоӣ ёфт. вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфт, коронавирус дар кишвар ба қайд гирифта нашудааст. Вазорат бо таассуф аз ҳангоми пайкорании атрофи ин беморӣ дар кишвар интиқод кард. аз бозорҳо бар зиёд харидори намудании маҳсулоти хӯрока ва ба ташвишу таҳлуку овардани дигарон кори ғайримантақӣ буда, дар пешгирии коронавирус умуман манфиат надорад ва баръакс ин омил издиҳом ба вуҷуд оварда боиси паҳншавии дигар бемориҳои сироятӣ мегардад. вазорат таъкид мекунад, ки то ҳол шаҳрвандоне, ки аз 6 кишвари ҷумҳурӣ мардуми Чин, Корея Ҷанубӣ, Италия, Афғонистон, Эрон ва Япония ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мегарданд, ба карантин фаро гирифта хоҳанд шуд. вазорати тандурустӣ аз шаҳрвандон даъват мекунад, ки ба овозаҳои бардурӯғ ва диссасиву иғво фирехта нашаванд. зиндагии муқаррарии худро идома дода, танҳо бо тозагиву гигиенагии шахсӣ диққати ҷиддӣ диҳанд. авохири моҳи декабри мақомоти Чин аз бурӯзи марзии иттилобии ҳуш бо нишонаҳои номаълум дар шаҳри Вуҳан хабар доданд. сипас муайян шуд, ки барангезидаи ин маризи коронавирус 2019 мебошад. нахустин мутбаллёни ин вируси навро дар шаҳри Вуҳани Чин пайдо карданд. вирус зуд берун аз шаҳр ва кишвар паҳн гардид. феълан гирифторони коронавирус дар Фаронса, Италия, Алмон, Австралия, Ветнам, Гонконг, Ҳиндустон, Малайзия, Макао, Непал, Канада, Сингапур, Таиланд, Тайван, Ҷопон, Филиппин, Финляндия, Кореяи Ҷанубӣ ва Украина ба қайд гирифта шуданд. ин буд дӯстони азиз видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред ва шумо мехостем ба шумо қодироти ҷиддӣ намояд дар бораи вируси омада шуда? шумо танҳо метавонед худатонро ба ивази моддагӣ шусту шустан ва ҳар чӣ дар ин фикр доред, ҳатман нависед дар комментария.